салом дӯстон, ҷовидон ҳастам, намояндаи расмии ширкати атомӣ. Мехоҳед ки дар ширкати атомӣ корро шурӯъ кунед ва намедонед ки аз чӣ корро шурӯъ кунем? Пас сараввал сар мекунем аз чӣ? Аз сабти ном кардан. Дар ширкати атомӣ сараввал мо аз сабти ном, яъне ки регистратсия мекунем. Баъд аз регистратсия кардан, дилхоҳ маҳсулоти ба худамон заруриро мехарем, истифода мебарем. Баъд аз истифодабарӣ, натиҷаи ана ҳамин маҳсулоте ки истифода бурдем ба дигарон тавсия медиҳем. Вақте ки мо тавсияи ана ҳамин маҳсулотҳоро ба дигарон ки расондем, дигарон низ мехоҳанд ки ба мисли мо дар ана ҳамин ширкати атомӣ ба кор шурӯъ кунанд. Шумо баъд аз он ки онҳо хоҳиши кор кардан дошта бошанд, ба шумо муроҷиат мекунанд. Шумо дар зери номи худатон сабти ном мекунед. Дар ин ҳолат шумо аллакай аъзои ана ҳамин ширкати атомӣ ҳастед. Барои ҳамкорӣ дар ширкати атомӣ мехоҳед ки маълумотҳои бештар гиред, ба рақамҳои дар зери навор буда муроҷиат кунед. Ман ба шумо аз аввал то ба охир корра ба пуррагӣ меомӯзонам. Бо шумо ҳастам, ҷовидон дар атомӣ.